ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Медонед ин таблица чӣ маъно дорад? баъзеҳо ба ин таблица аҳамият надода дигаронро бой мекунанд ва худ то охири умр камбағал мемонанд. дӯстони азиз, пеш аз оғоз кардани видео хостам як чизи муҳимро барои шумо гуфта гузарам. касоне ки дар Москва, Московская област ё ин ки Санкт-Петербург ҳастанд, мо рӯзи 4 дар Санкт-Петербург, рӯзи 11 июн дар Москва як вохӯрии калон дорем. вохӯрӣ барои тоҷикон мешавад. Дар онҷа меоянд тоҷикое ки оддӣ ҳастанд дар стройко, дар такси ё дар ҳамин ҷо кор мекунанд. марҳамат биёед худро дар миёни соҳибҳои тоҷик бубинед. ва онҳое ки идея доранд мехоҳанд ягон инвестор ёбанд ва онҳое ки пул доранд мехоҳанд дар онҷа ягон идеяро спонсировать кунанду соҳиби бизнес шаванд. марҳамат ҷамъ шавед, марҳамат биёед, як маъракаи хубу беҳтаринро ҳамакаса мегузаронем. касоне ки чоруми ҳамин июн дар Санкт-Петербург ва рӯзи 11 дар Москва иншааллоҳ. касоне ки дар ин вохӯрӣ иштирок карданд, марҳамат ба ин рақамҳои WhatsApp нависед, худро номнавис кунед, чунки ҷойҳои нишаст маҳдудият дорад, яъне ограничения дорад. кӯшиш кунед ки аз ин вохӯрӣ дер накунед. муроҷиат кунед. биёед дар бораи ин ман ба шумо камтар маълумот медиҳам. ҳоло дар социални сетҳо, қариб ки ҳамаи социални сетҳо видеоҳои якдақиқагӣ доранд ки просмотраш аз видеоҳои дароз дида зиёд мешавад. барои чӣ? чун мардум ҳамин чизро дӯст медоранд, зиёд чунин видеоҳоро тамошо мекунанд. TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, ҳамаи ҳаминҳо видеоҳои якдақиқагӣ ҳастанд ки бисёрии мо дар як рӯз на камтар аз 1-2 соат, баъзеҳо то 5-6 соат вақти худро дар тамошои чунин видео мегузаронем. ҳамин видеоҳое ки якдақиқагӣ ҳастанд. акнун ин таблицаро мефаҳмонам. мо ҳамагӣ 30 дақиқа, яъне ним соатро гирифтем. агар шумо ҳаминтар 15 сониягӣ видео тамошо кара гузашта мегиред, дар ним соат 120 видео тамошо мекунед. агар якдақиқагӣ ҳамин видеоро тамошо кунед, дар ним соат шумо 30 видео тамошо мекунед. шумо дар ним соат аз 30 то 120 видеоро бо ҳар хел ҳолатҳо мебинед. дар як видео медароед ки дар ягон ҷо заминҷунбӣ, мардум азоб кашида истоданд. дар як видеои дигар медароед ки ягон видеои мотиватсионӣ, шумо мотиватсия мегиред. як видео медароед ягон бозӣ тамошо мекунед, шумо шояд камтара хурсанд мешавед. як видеои дигар медароед ки ягон мошенник, ягон дӯст пули баъзе тоҷикоро дуздидааст, ғазабӣ мешавед, асабӣ мешавед. як видео медароед ки барои номус шумо ҳам зиқ мешавед, ҳам асабӣ мешавед. хулоса дар ним соат эмотсияи шумо аз 30 то 120 бор иваз мешавад, яъне ҳолати шумо тағйир ёфтан мегирад ки ин ба организми шумо бениҳоят таъсири сахт мерасонад. махсусан дар вақти саҳар. вақти бисёро саҳар мехезем аз хоб, зуд 1 соат ё ним соат вақти худро сарф мекунем ва дигар то бегаҳ ҳамин чизҳо дар сари шумо меистад. лекин шояд фикр мекунед ки ин ҳеҷ чиз нест. ҳамин шумо ҳамин видеоро тамошо кардед, яктаҷо механдед, ғамгин мешавед, асабӣ мешавед, ҳамаш ҳам хел гузаштааст. не дӯстон, шумо майнаи сари худро пур аз мусор мекунед. баъдан майнаи сари шумо мехоҳад ки истироҳат кунад. агар мо майнаи сарро гирем, майнаи сар ҷои тамбал аст ки ҳамавақт мехоҳад ки ягон чизои лёх ки бинед, хандед, яъне азоб надиҳед. лекин мо бояд кӯшиш кунем ки майнаи сари худро мо контрол кунем. ягон чизҳое ки лозим аст мо заставид кунем, ҳамон чизҳоро тамошо кунем. барои шумо чӣ тавсия метиҳам? беҳтараш шумо дар кадом касбе ки ҳастед, таксист бошед, ҳар рӯз дароед ақаллан як видео 10 минут, ним соат ё ин ки 1 соат бошдан ба ҳазур шита тамошо кунед, ҷойҳои даркориашро бинед. масалан видеое ки ба ҳамон ягон қоидаҳои нав ё ки қонунҳое ки барои таксистҳо дахл дорад. духтур ҳастед, дар бораи ҳамон темаи худатон дароед ягон видеои дароз тамошо кунед. хулоса дар стройка кор мекунед, ягон видео дар омада тамошо кунед ки масалан электрик бошед, дар омада тамошо кунед ки боз кадом роҳҳои монтаж аст, чӣ хел роҳҳои осонтар масалан светро пайваст мекунанд. хулоса ба касби худ як видеоро гиред, тамошо кунед ва ҷойҳои даркориашро беҳтар аст дар дафтар нависта гиред. вақте ки шумо ягон чизро дар ҳамон касби худатон тамошо мекунед ё ягон чиз мехонед, баъзан дар сари одам идея меояд. идея чӣ хел аст? ҳамон оҳуе ки дар саҳро мегардад, шумо рафтед дидед ки як оҳу гузашта истодааст. ҳавз мебинам, як чой мехӯрам, баъд мерам мебинам, мебиёед баъди 1 соат мебиёед ки ҳамон оҳу нест. дуруст аст?
агар ки шумо мехоҳед ки ҳамон оғро омарда пастӣ мебинед сол рафту ҳамон чизоро дошта овардед дар қафас якҷо маҳкам карда мондед ҳар бари хоҳед мебинед. Идеям ҳамин аст ки вақте дар сари шумо омад агар ҳамон қафас ин дафтаратон ҳаст ки дар дафтар гирифта ҳамон чизро менависед нависта мемонед ҳар вақт ки даркор шуд як бор медароед ҳамон идеяи худатонро мебинед оҳиста оҳиста метавонед ки аз болои ҳамон кор кунед. Ман фикр мекунам ки бисёрҳо бо чунин ҳолат рӯбарӯ шудаанд. Масалан чанд вақт мегузарам дигам я идеяи зӯр омадагӣ буд чӣ идея буд фикр мекунед хотирам ронде ки як идеяи зӯр буд ҳамин идеям хеле ки як бор мебиёд ҳамн мисли оҳое ки дар саҳро мегардад гашта мерад агар ки нависта нагирифтед. Барои ҳамин тавсия медиҳам ки шумо дар ҳамон темаи худатон ҳар рӯз ақаллан 1, 2, 3 видео гарчанде видеои дароз бошад ҳам ба ҳазур шинед тамошо кунед ва то ин ки барои худ ягон чизи полезни гиред. ин шумо ин видеое ки кароти дар ҳар хел ҳолатҳо тамошо мекунед оҳиста оҳиста шуморо ҳамин тавр дар як рӯз 4-5 соат шунедагар як роботи тайёр мешавед. Дигар телефонро мегиред ҳар рӯз механдед гирьятон мебиёвад ҷаҳлатон мехозад гузашта рафтан гиред як роботи тайёр мешавед тамом. Дигар ин интернет полни ба зарари шумо мешавад. кӯшиш кунед ки ҳамин интернетро ба плюси худ истифода беред. Интернет ин як тори тортанак хонаи тортанак хато намекунем. шумо ҳамин кадом темаро гирифтед ҳамон ба ҳамин ҳарчанде ки ҳаракат мекунед ба ҳамон ғӯта зада рафтан мегиред. дигар аз он ҳолат баромадан бениҳоят душвор аст. фикр мекунам ки дар ин мавзӯъ гап занем бениҳоят гап бисёр вақти шуморо зиёд гирифтан намехоҳам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. касоне ки ҳамин чизҳое ки гуфтам агар дуруст қабул кунанд ман фикр мекунам ки ҳамин гапҳо барои онҳо кифоя аст. то видеоҳои оянда хайр дӯстон.